валлоҳи қасам, ман тарафдори ягонтаи инҳо нестам, на тарафдори ишу, на тарафдори уш. Барое ки касе ҳақ аст ва касе ноҳақ аст, ира фақат Парвардигор медонад. Вале якчанд рӯз мешавад ки дар инстаграма маро ҳама ҳақорат дорен, ҳама даштном кардестен ва ҳама хеле суханҳои бад гуфтестен. Мақсади ин наворҳои ма ҳамяе ки будонед, танҳо аз он хабарое ки мо бехабарем, Аллоҳ шоҳидае ва Худованд худ медонад ки ҳақаю ки ноҳақ аст. ба номи Худованди бахшандаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. саломи дуруди бепоён бар дӯстон ва бар ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. дӯстони азиз, албатта бар шумо маълум аст, 3-4 видео дар бораи боз ҳамон Абдурозиқу Акай барон кардаем. Вале дар описанияи видео ва дар сурати ҳамин наворе ки мо мекунем, дига хел мондем ва чандин нафарон тамошо карданд, даштном карданд, ҳақорат карданд дар инстаграма ва хеле суханҳои ноҷод дар ин бора карданд. Мақсади чунин навор кардани ма ҳамяе ки вақте онҳо мегӯянд ки чаро дар главни сурат чунин расм мемониву дар описания чунин. дӯстони азиз, ман рости гап якум солае ки блогерӣ кардестам, дар 1 сол мешавад кору фаъолият дорам. Дар 1 сол ман ҳеҷ ёли то ҳол дар бораи блогерӣ маълумот надорам. Хуб ҳо, аммо ҳар як картинкаҳое ки ҳаст дар авлашкаи видео месозум. Хабарои уқа вақтам намеравад. Не ки шумо ҳамира бидонед ки ҳар як блогер ба худ як сирре дорад. Ҳар як ман пеш назар мекардам ба видеоҳои ютуб, дар главни суратҳои страшниву баъдан дохили ӯ мешавем дига чизае. Мақсади навори ма ҳамяе ки дӯстони азиз, агар ман як навори оддӣ монум, як навори исломӣ монум ё навори хуб монум дар мо аблашкаи видео, албатта ҳеҷ кас аҳамият намедиҳад. Вақте ки ягон навори ё ин ки сурати ҷалбкунанда монум, албатта бисёри шумо тамошо мекунед. Мақсади ин сурат тайёр кардани ма пас задан блогерони тоҷик нест, пас задани Абдурозиқу Акаи Беҳрӯз нест. Мақсади навори ма ҳамяе ки масалан шумо дароед бинед ва қиссаи мо дар бораи чӣ рафтестай. Ва рости гап то имрӯз ҳама дар бораи ҳамон Абдурозиқи бечора. Шумо худатонро ба Абдурозиқ баробар накунед. Валлоҳи қасам, Худованд шоҳидае, ман тарафдори не баронум, не Абдурозиқам. Тарафдори он шахсоне ҳастам ки таваккал бар Аллоҳ карданд ва гуфтанд ки Худованд шоҳидае. Мо ҳеҷ вақт ҳаққи гумон карда надорем. Ҳеҷ вақт. Дар ҳамон комментарияҳо маро ҳақорат кардестанд, ихел охел. Ман валлоҳи тарафдори ҳеҷ кадоми инҳо нестам. Хаҳо дирӯз навор кардем, имрӯз навор кардем, вале боз дар ҳамон тема омадем. Касоне ки тарафдори абдуҳанд, касоне ки тарафдори баронанд, ихтиёрашон дар дасти худашон. Вале ман тарафдори ҳеҷ кадоме аз инҳо нестам. Худованд шоҳидае ки дар ин гап дар байни инҳо чӣ гузаштааст ва ки ҳақ асту ки ноҳақ аст. Худованд барори коршон албатта тамом. Ростӣ хаста шудем мегӯяд, шарт нест, муҳим нест дигар дар ин бора мо видео кунем. Худо нигаҳбони шумо бошад. мавзӯи имрӯзам дар ҳамин бора буд ва ман айнан барои ҳамон шахсоне ки ҳақорат карданд чунин картинка тайёр кардам, то ин ки дохил шаванду аз ҳақиқат огоҳ шаванд. Худо нигаҳбони шумо. Абдурозиқ ба пеш, Акаи барон ба пеш.